салом алейкум ба ҳамаи бародарон ва хоҳарон ва рафиқон ва азизон дӯстон. Ина ба ҳама гуфтанем ки имрӯз мо дар донишгоҳи ҳамон донишгоҳ институт туризм чикор мекунем имрӯз? имрӯз маълумот дар бораи донишкадаи туризм барои маълумот медиҳем. тарзи дохил шидан дар ин институт ва чӣ намуд факултетҳо дар ин институт ҳаст мо маълумот мегирем ва пешкаши шумо мекунем. Саломат бошем, бо мо бошед. Канали Самбой ТВ Екатеринбург. Имрӯз дар шаҳри Екатеринбург ҳастем. Уральский международный институт туризмро ба навор мегирем ва пешкаши шумо мекунем. Дар ин ҷо ҳамроҳи ма Макс Теҷе Аббосишадин из YouTube и Некрузбой аз Клубҷон. Ошунаб да туризм сайри сайёҳат касе ки дӯст медорад омода дар ҳамин донишгоҳ дохил шавад. Боз мепурсем ки барои дар ин донишгоҳ дохил шидан чиё дарк кунад? Вау! Добро пожаловать! Пусть вернее суратом гирем. О, себачо. Дроны. бародарон гуфтанем ки дар ин донишгоҳи туризм, донишгоҳи сайри сайёҳат маҳкам шудааст. Имсол ягон кас наметавонад ки дохил шавад. Литсензияшона маҳкам кардаган. Мегӯм ин донишгоҳро маҳкам кан. Хеле мо гуфтанем ба ҳамаи шумо бародарони азиз ки ин донишгоҳе ки туризм дар назди Карнавал шаҳри Екатеринбург буд, чӣ шуд? Маҳкам шудааст. Маҳкам шудааст. Барои ҳамин ягон кас наметавонад ки дигар дар ин ҷо бихона ё ки дохил шавад. Не, тамоман маҳкам кардаган литсензияшона. Мана донишгоҳи туризм аз ин ҷо нобуд шудааст. Так шуд бародарони азиз, шумо дар сайти интернетии мо дар канали Самбой ТВ Екатеринбург мебинед донишгоҳ ва ғайраҳо, ҳар он чизе ки барои мардуми мигрант фоидаовар аст, шумо дар канали мо тамошо мекунед. маълумот дем аз он ҷумла сабабе ки донишкада литсензияш тамом шудааст, моро иҷоза надоданд ки дар дохили донишкада шавем. мо ҳаракат мекунем ки дар оянда дар бораи сайёҳӣ яъне соли 2018 маълумоти бисёртар барои шумо пешниҳод кунем. албатта чӣ гуфтанем ки мешавад иншоаллоҳ барои шумо донишҷӯёни гиромӣ. Албатта интизор шавем видеои нав ва нави моро. Мо албатта дар дигар донишгоҳ рафта ба навор мегирем ва пешкаши шумо мекунем. Чӣ гуфтӣ? Саломат бошед. Шумо канали Самбой ТВ Екатеринбургро тамошо дорем ки мо дар шаҳри Екатеринбург барои шумо ҳаракат дорем.